ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи тиловати ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. имрӯз миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дабири кулли созмони милали муттаҳид муҳтарам Антонио Гутереш ба муносибати 30-солагии узвияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид мубодилаи барқиҳои табрикӣ ба амал омад. дар барқияи табрикӣ дабири кулли созмони милали муттаҳид муҳтарам Антонио Гутереш ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта шудааст: бо камоли хушнудӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуми онро ба муносибати 30-солагии узвият дар созмони милали муттаҳид табрик мегӯям. 2 марти соли 1992 барои созмон санаи махсус ба ҳисоб меравад, чунки маҳз ҳамин рӯз тақрибан 5% кишварҳои ҷаҳон ба созмони милали муттаҳид узвият пайдо карданд. дар давоми 13 солаи охир мо дар роҳи таъмини сулҳу субот ва пешрафти иҷтимоӣ дар минтақа ва тамоми ҷаҳон шарикӣ боз ҳам зиштар барқарор кардем. Тоҷикистон ҳамчун як кишвари ҷонибдори низоми бисёрҷониба пешбурди ҳадафҳои рушди устувор ва ҳалли мушкилоти ҷаҳонӣ маҳсуб меёбад. итминон дорам, ки дар даврони барқароршавӣ пас аз ҳамгирии COVID-19 мо дар якҷоягӣ метавонем ба сӯи ҷомеаҳои боз ҳам устувор ва одилона раҳсипор гардем. мо метавонем тавассути ҳамбастагӣ, ягонагии ҳадафҳо ва рӯҳияи нави муколама, созиш ва мусолиҳа бо мушкилоти мавҷуда истодагарӣ кунем ва ба ормони аслии созмони милали муттаҳид сулҳ, шукуфоӣ ва ҳуқуқи инсон барои ҳама ноил шавем. бори дигар барои дастгирии созмон дар давоми 13 солаи охир миннатдорӣ намуда, умед дорем, ки дар солҳои минбаъда ҳамкориҳоямон боз ҳам мустаҳкамтар мегарданд. дар барқияи табрикӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони дабири кулли созмони милали муттаҳид муҳтарам Антонио Гутереш омадааст: ҷаноби олӣ, табрикоти самимии шуморо ба муносибати 30-солагии узвияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид бо камоли мамнуният дарёфт намудам. боиси тазаккур аст, ки ин рӯйдоди муҳими таърихӣ дар ростои муаррифии комили истиқлолияти давлатӣ ва соҳибихтиёрии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ва таҳкими минбаъдаи ҷойгоҳи он дар миёни ҷомеаи ҷаҳонӣ нақши арзишманд дошт. дар ин давра кишвари мо дар ҳамкорӣ бо созмон дар роҳи иҷрои ҳадафҳои муштарак ба монанди пойдории сулҳу амонӣ дар сайёра, рушди муносибатҳои дӯстона миёни кишварҳо, мусоидат ба ҳалли мушкилоти байналмилалӣ ва таъмини эҳтироми ҳуқуқи инсон тадбирҳои амалӣ андешидааст. мо саҳми арзандаи созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои сохтории онро дар умури байналмилалӣ бахусус истиқрори сулҳу субот аз ҷумла дар Тоҷикистон баланд арзёбӣ менамоем. кишвари мо аз ҳамкориҳои судманд бо созмони милали муттаҳид ва дастрасӣ ба минбари ин ниҳоди бонуфузи ҷаҳонӣ ҷиҳати муаррифии ташаббусҳои созанда ва дарёфти ҳадафҳои ҷаҳонии худ изҳори қаноатмандӣ менамояд. мо омодаем минбаъд низ ба ҳамкориҳои судманди худ бо созмони милали муттаҳид идома диҳем ва дар ростои расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, рафъи хатару таҳдидҳои муосир ва таъмини арзишҳои волои инсоният саҳми босазо дошта бошем. идомаи барномаи тиловати ахбор. бо мақсади рушди бештари соҳибкорӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, афзун намудани маҳсулоти рақобатнок ва воридотивозкунанда ва дар ҳамин замина мусоидат ба некуаҳволии мардум дар маркази вилояти Хатлон бо иштироки муовини аввали сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлаталӣ Саид ва соҳибкорони вилоят ҷамъомад баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон аз натиҷаҳои ҷаласаи корӣ.
ҳадафи асосӣ аз баргузор намудани ҷамъомади васеъ бо иштироки масъулини вилояти Хатлон ва намояндагии соҳибкорон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ин таъмини дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат дар робита ба гиромидошти сатҳи баланд аз 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, бартараф намудани эроду камбудиҳои аз ҷониби сарвари давлат баён шуда, махсусан амалӣ шудани солҳои рушди саноат то соли 2026 ҷараён гирифт. Тавре зикр гардид, бо инобати аҳамияти бузурги соҳаи саноат, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам 5 соли минбаъдаро таҳкими соҳа эълон намуданд ки ҳадаф аз он таъмини некуаҳволии мардум арзёбӣ мешавад. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон то гиромидошти 35-солагии истиқлоли давлатӣ беш аз 700 корхона бо фарогирии 14 000 ҷойи кори нав ба нақша гирифта шудааст. ҳамзамон ба ифтихори ин санаи тарихӣ боз бунёду сохтумони 6200 бинову иншооти мухталиф дар назар дошта шудааст. албатта ин нақшачорабиниҳо бо дастгирии хоси соҳибкорони бонангу номуси вилоят амалӣ хоҳад гашт. соли 2021 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 130 корхонаҳои саноатӣ сохта шуда сокинон бо шуғл таъмин карда шуданд. вилояти Хатлон иқтидори калони фароҳам сохтани беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолиро дорад. танҳо дар ҳамоҳангӣ ва кӯмак ба соҳибкорон метавон инфраструктури маҳаллӣ ва тавлиди маҳсулоти ватаниро роҳандозӣ кард. пешвои муаззами миллат бахши соҳибкориро асоси рушди иқтисоди миллӣ маънӣ дод намуда онҳоро ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. муовини аввали сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид роҷеъ ба ҳадафҳои ҷараёни ҷаласа ва баррасии масъалаҳои муҳими монеа эҷодкунанда дар фаъолияти соҳибкорӣ изҳори андеша намуда изофа карданд ки нишондиҳандаҳои кунунӣ ба талаботи имрӯзи пешрафти Тоҷикистон ҷавобгӯ набуда иқтидори мавҷуда боз ҳам татбиқ ва иҷроиш тақозо мекунад. ҷиҳати аз байн бурдани монеаву мушкилоти ҷойдошта ва дигар проблемаҳои амалӣ нашудани барномаҳо, ҷалб нашудани сармояи мустақими хориҷӣ, дастгирӣ накардани соҳибкорони ватанӣ ва дигар масъалаҳои ҳалталаб ба масъулини дахлдор ишораҳои хос намуданд. тавре зикр гардид, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таҳкими бахши соҳибкорӣ имтиёзи бештар равона намудааст. ҳоло низ санҷишҳои беасос дар фаъолияти соҳибкорӣ зиёд буда изҳори нигаронии онҳоро ба вуҷуд меорад. дар ҷамъомад роҷеъ ба афзалият бахшидани соҳа, хусусан додани қарзҳои имтиёзнок ва ҳаллу фасли муаммоҳои дастрасӣ ба замини зери сохтмони корхонаҳо ва содагардонии ҳуҷҷатгузории замин изҳори назар сурат гирифт. дар дидори рӯбарӯ бо соҳибкорон ва ширкати намояндагони аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаҳои ҷойдошта мавриди баррасӣ қарор гирифт. соҳибкорони вилоят аз вазъи ҳол ва саҳмгузорияшон дар рушди саноати миллӣ сухан карда ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳ ва имтиёзҳои ҷойдошта сипосгузорӣ намуданд. соҳибкорони бонангу номуси вилояти Хатлон дар ҳузури меҳмонон изҳор доштанд ки дар 5 соли минбаъда корхонаҳои ҷадид бунёд карда маҳсулоти дохилӣ ва воридот ивазкунандаро истеҳсол мекунанд. махсусан оид ба бунёди корхонаҳо дар самти саноати хӯрокворӣ ва рақобатпазирии он дар бозори дохилӣ, таъмини сокинон бо шуғл ва ҳиссагузорӣ дар беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ андешаҳои созанда баён карда шуд. барои беҳтар гардонидани вазъи иҷтимоиву занону модарон, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои занон, модару кӯдак, фарҳам овардани шароити мусоиди зиндагиву корӣ барои бонувон ва муҳимтар аз ҳама баланд бардоштани нақши иҷтимоии бонувон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар ин робита имрӯз бахшида ба рӯзи модар дар вазорату идораҳо тадбирҳои бошукӯҳи маърифативу фарҳангӣ баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. қабл аз оғози чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд ки нахуст меҳмонон аз он дидан карда ба намунаи ҳунарҳои халқӣ ки бевосита занон дар эҳё ва рушди соҳа саҳми арзишманд доранд баҳои баланд доданд. давоми солҳои охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ба ин васила ҷалб намудани занони хонашин ва ҷавондухтарон ба касбу ҳунаромӯзӣ диққати махсус равона карда шуда дар ин самт барномаҳои давлатӣ қабул гардиданд. ин дастгириҳои давлатӣ ба рушд ва эҳёи
дубораи ҳунарҳои мардумӣ замина гузоштанд. Дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён изҳор дошт ки натиҷаи сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат аст ки солҳои охир теъдоди занони мутахассису соҳибтаҷриба дар зинаҳои мухталифи ҳокимият, мақоми олии қонунгузор, ҳокимияти судиву иҷроия ва тамоми сохтору мақомоти давлативу ҷамъиятӣ тораф афзуда занон дар рушду пешрафти самтҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа саҳми воқеӣ гузошта истодаанд. Зикр карда шуд ки бо дар назардошти ин ва бо мақсади амалӣ намудани ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати то 30% расонидани хизматчиёни давлатӣ ва то 25% расонидани кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону бонувони лаёқатманд ба нақша гирифта шудааст ки ин нишонаи таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба дастгирии занонро нишон медиҳад. ҳоло бонувон дар ҳама соҳаҳо фаъоланду саҳм мегузоранд, яъне зани покгавҳар, нексириш, ватанпарвар, хушахлоқ ва бомаърифат қодир аст ки бунёдгари ҷомеаи босаодат бошад. ин нуқта имрӯз зимни ҳамоиши идонаи кумитаи занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зикр шуд. дар охири чорабинӣ ба занону бонувон аз ҷониби кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. имрӯз дар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи бузургдошти зан модар чорабинии идона баргузор гардид. зимни ифтитоҳи ҳамоиш роҳбарияти агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон иштирокчиёнро ба муносибати рӯзи модар табрик намуда дар бораи ғамхориву таваҷҷӯҳи ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба баланд бардоштани мақому мартабаи занону модарон дар ҷомеа изҳори назар кард. дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон мебошад, зеро нақши занону модарон дар обудии хонадон, тарбия кардану ба воя расондани фарзандон, омӯзонидани забони модарӣ, одобу маънавиёт, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ беназир аст. таъкид гардид ки аслу ҷавҳари рӯзи модару муҳаббату самимият, покиву садоқат ва ҳурмату эҳтироми беандоза нисбат ба зан модар ташкил медиҳад. ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон нуфузу мақоми зан дар ҷомеа баланд гардида, махсусан дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат таваҷҷӯҳ ба фаъолияти ҷамъиятиву соҳавии бонувон зиёд гардид. занону модарон рисолати азалии худро амиқу дуруст дарк намуда барои татбиқи ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат ва ташаккули ҷомеаи ормонӣ ҳиссаи арзишманд мегузоранд. назлузода Иброҳим Аҳлиддини Карим, Фирӯзи Мусо, Ахбор. барои муаррифии таъриху фарҳанг ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат дар донишгоҳи давлатии нафту техникии Уфаи ҷумҳурии Бошкордистони Федератсияи Россия толори таълимӣ мавриди истифода қарор гирифт. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Саидаҳмад. дар донишгоҳи давлатии нафту техникии шаҳри Уфаи ҷумҳурии Бошкирдистони Федератсияи Россия толори таълимӣ бо номи Тоҷикистон ифтитоҳ гардид. дар толори мазкур маълумоти умумӣ рамзҳову таърихи мухтасари кишвар, дастовардҳои истиқлолияти Тоҷикистон, шахсиятҳои шинохтаи тоҷик, қаҳрамонони Тоҷикистон ва мероси гаронбаҳои фарҳангию адабӣ ҷой дода шудааст. мо хостем тариқи ин аудиторияи Тоҷикистон, таърихи қадимаи Тоҷикистон, дастовардаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони истиқлолият, инчунин варзишгарои беҳтарини мо 10 нафар шахсиятҳои бузурги тоҷикӣ дар тамоми дунё онҳоро мешиносанд муаррифӣ намоем. бо дар назар дошти оне ки дар донишгоҳи нафти техникии шаҳри Уфа зиёда аз 50 кишвари дунё намояндаё донишҷӯ инҷо таҳсил менамоянд, аз ин хотир мо хостем ки тариқи ин синфхона инъикос намоем. боиси фахр аст ки дар байни 50 давлате ки донишомӯзони онҳо дар ин донишгоҳи нефти Башкирдистон мехонанд, аз мо тоҷикҳо ҳам мехонанд. донишгоҳи давлатии нафту техникии шаҳри Уфа ба қатори 15 донишгоҳи беҳтарини Федератсияи Россия шомил буда, дар он намояндагони 67 кишвари ҷаҳон аз ҷумла 230 нафар донишҷӯёни тоҷик таҳсил менамоянд. барои ифтитоҳи толори таълимии мазкур чанде қабл мо тасмим гирифта будем ки онро дар якҷоягӣ бо консули генералӣ дар шаҳри Уфа навсозӣ намуда, имрӯз бо ширкати масъулони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ба истифода додем. мо ифтихор дорем ки
ҳамроҳи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон профессори фахрии донишгоҳи мазкур мебошанд. дар ин толоре ки ифтитоҳ гардид, донишҷӯён фориғ аз дарс ба мутолиаи китобҳо машғул мешаванд. дар оянда мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамкориҳоро барои тайёр кардани мутахассисон аз ҳисоби ҷавонони тоҷик васеътар ба роҳ монем. дар донишгоҳи давлатии нафту техникии шаҳри Уфаи ҷумҳурии Бошкирдистон аз ҷумҳурии Тоҷикистон донишҷӯён таҳсил менамоянд ва онҳо оянда аз рӯи ихтисоси интихоб кардаашон ба ҳайси мутахассисони варзида омода хоҳанд шуд. Инчунин донишҷӯёни тоҷик дар корҳои ҷамъиятӣ низ хеле фаъол мебошанд. Бояд қайд намуд ки ҳамкориҳои мо дар ин самт барои пешрафти соҳоти мухталиф аз ҷумла иқтисодиёт нақши муҳим мегузорад. дар доираи чорабинии мазкур конференсияи байналмилалӣ оид ба 30 соли барқарории муносибатҳои дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия баргузор гардида, дар он сафири фавқулодда ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, консули генералӣ ва роҳбари намояндагии Вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Россия баромад намуда, ҷиҳати беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ, пешрафти муносибатҳои иқтисодии мутақобилан судманд ибрози назар карданд. ҳамчунин зимни як мулоқот масъулони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия бо маъмурияти ҷумҳурии Бошкирдистон оид ба вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳо миёни минтақаҳои Тоҷикистон ва Бошкирдистон дар соҳаҳои иқтисоду савдо табодули афкор намуданд. изҳори боварӣ карда шуд ки мулоқоти баргузоршуда дар рушди ҳамкориҳои минтақаҳои Тоҷикистон ва Бошкирдистон нақши муҳим хоҳанд дошт. ҳамчунин дар палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Бошкирдистон вобаста ба масоили муҳими рушди ҳамкориҳои дуҷониба аз ҷумла ташкили бизнес форуми соҳибкорон муҳокима гардид, ки дар он доираҳои тиҷоратии минтақа ва ҳамкорӣ бо Тоҷикистон таваҷҷӯҳ доранд ширкат намуданд. дар ин ҳамоиш аҳамияти тавсеяи минбаъдаи ҳамкориҳо ва афзоиши гардиши молу маҳсулот миёни минтақаҳои Тоҷикистон ва Бошкирдистонро муҳим арзёбӣ карданд. Муҳаммадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз ҷумҳурии Бошкирдистони Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар дар ноҳияи шаҳри Туз хоҷагидорон кишту парвариши картошка, полезӣ ва дигар намуди зироатро дар зери плёнка низ ба роҳ монда боварӣ доранд ки бо ин усул то 20 рӯз барвақттар ҳосилро ҷамъоварӣ менамоянд. гузориш оид ба усули нави парвариши зироат аз ноҳияи шаҳри Туз. сокинони ноҳияи шаҳри Туз дар арсаи кишоварзӣ таҷриба ва нишондиҳандаҳои назарраси меҳнатиро соҳиб буда, ҳамасола бо назардошти мусоид будани иқлими минтақа аввалин шуда маҳсулоти гуногунро ҷамъоварӣ ва ба бозор пешниҳод менамоянд. кишоварзон бо тавсияи мутахассисон таи якчанд соли охир роҳу усулҳои манфиатовари кишту парвариши картошка, полезӣ ва дигар номгӯи маҳсулотро пеш гирифта аз муваффақиятҳои кори худ қаноатманд мебошанд. ин мавсим аз рӯи нақшаи кишт дар ноҳияи шаҳри Туз дар майдони беш аз 270 гектар картошка кишт карда шудааст ки як қисмати он зери плёнка буда, нашъунамояшон мувофиқи мақсад арзёбӣ мегардад. мақсади кишт намудани картошка зери плёнка дар он аст ки бозори ноҳияро ва бозори ҷумҳурию вилоятро бо картошка 20 рӯз пештар таъмин намудани картошка ба шаҳрвандон. мувофиқи иттилои масъулин дар ноҳияи шаҳри Туз 9025 гектар заминҳои корам мавриди истифодаи хоҷагидорон қарор дошта, аз ҳар қитъаи он ҳосили дилхоҳи маҳсулоти гуногун ба даст оварда мешавад. кишти полезӣ имсол дар ноҳия 552 гектар пешбинӣ гардидааст ки аллакай дар бархе аз хоҷагиҳо ин тадбир бо маром идома дорад. иқлими ноҳияи шаҳри Туз нисбати дигар минтақаҳои кишвар гармтар аст. бо вуҷуди ин деҳқонони соҳибтаҷрибаи ноҳия кишту парвариши зироатҳоро дар гармхона ва зери плёнка низ васеъ ба роҳ мондаанд. имсол деҳқонон аллакай кишту парвариши ҳандалак ва тарбузро бо усули зери плёнка оғоз намуданд ва боварӣ доранд ки нисбат ба саҳрои кушод ҳосилро аз ин қитъаҳо тақрибан 20 рӯз пештар ҷамъоварӣ менамоянд ва дар таъмини фаровонии бозор ҳиссаи арзандаи худро мегузоранд. дар ноҳияи шаҳри Туз 2225 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ дар бахшҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ фаъолият менамоянд. айни замон нашъунамои пиёзи барвақтӣ ки 561 гектар мебошад ва майдони 700 гектар ғаллазор хуб мушоҳида мегардад. боғдорӣ аз самтҳои муҳими фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи шаҳри Туз ба ҳисоб рафта майдони боғот дар ноҳия 2300 гектарро ташкил менамояд.
хоҷагидорон дар ин бахш низ таҷрибаи хуб дошта вобаста ба шароити нисбатан гарми минтақа ҳамасола ҳосили боғодро барвақттар ба бозор пешниҳод менамоянд. дар ноҳияи шаҳри Туз хоҷагидорон ба пахтакорӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда имрӯзҳо барои сари вақт ва босифат анҷом додани кишти пунбадона ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. мувофиқи ҷадвали кишти зироатҳо имсол дар ноҳияи шаҳри Туз кишти панба 5400 гектар пешбинӣ шудааст. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи шаҳри Туз барои барномаи ахбор. идомаи хабарҳо. дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик бахшида ба солҳои рушди саноат ярмаркаи соҳаби ҷойҳои кори холӣ доир гардид. дар ин тадбир намояндагони 5 корхонаю коргоҳҳои истеҳсолӣ бо корҷиён бештар аз 370 ҷойҳои кори холиро пешниҳод намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар асоси нақша чорабинии раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар доираи эълон кардани солҳои рушди саноат барои ба шуғл фаро гирифтани сокинон ва ҷалби мутахассисони соҳа ба ҷойҳои кори доимӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик ярмаркаи соҳаби ҷойҳои кори холӣ доир гардид. дар ин тадбир намояндагии маҷмӯаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи Данғара синсилу текстил, корхонаи истеҳсоли чарм, корхонаи истеҳсоли мебел, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди насоҷии тоҷик ва маркази саломатии ноҳия ширкат варзида дар маҷмӯъ 371 ҷойи кори холиро дар соҳаи саноат ба корҷиён пешниҳод намуданд. дар ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ филиалҳои муассисаи давлатӣ маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара ва ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик низ иштирок ва ба шумораи муайяни шахсони бешуғл роҳхат ба касбомӯзӣ дода шуд. тибқи роҳхати шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ 15 нафар ба касбомӯзӣ ҷалб карда шуданд. дар оянда ният дорем ки сифати гузарондани чунин ярмаркаҳоро дуруст ба роҳ монда шахсони бекорро ба кор ҷалб карда ба касбомӯзӣ роҳандозӣ намоем. тавре таъкид шуд айни замон дар шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳияи Темурмалик 60 нафар ҷавонписарону ҷавондухтарон ба касбомӯзӣ ҷалб гардидааст. дар ярмаркаи соҳаби ҷойҳои кори холӣ намояндагии муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии роҳнамои касбӣ дар минтақаи Кӯлов вилояти Хаттон низ ширкат варзида ба 24 нафар пурсишҳои иҷтимоӣ анҷом дода 30 нафари дигар бошад аз машварати касбӣ бархурдор гардиданд. дар ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ба 60 нафар сокинони деҳот барои кор дар 5 корхонаи саноатӣ ва ба 20 нафар роҳхат ба корҳои ҷамъиятии музнок дода шуд. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ҳамкорӣ бо корхонаю коргоҳҳои истеҳсолӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ иқдом гирифтааст ки чунин чорабиниро дар дигар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлов низ доир намуда дар ин замина ҷаҳати амалӣ гаштани барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ ҳарчи бештар ба кору ҳунаромӯзӣ фаро гирифтани сокинон нақши муассир гузорад, зеро пешрафти истеҳсолот дар баробари технологияи замонавӣ ба қувваи қобили меҳнат низ ниёз дорад. бинандагони гиромӣ ин буд барномаи иттилоотии ахборхоно буду сарбаланд бимонед.